дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯи милитсияи шаҳри Истиқлол чеҳраи нафареро бепарда сохт, ки содир намудани дуздиро мояи даромаду рӯзгузаронӣ медонист. Шаҳрванд Наҷмиддин Ҳоҷиеви 36 сола сокини ноҳияи Масчо дар дуздии велоскутер ва 2 адад телефон гумонбар аст. ба кормандони оперативии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Истиқлол муяссар гардид, ки баъди ба қайдгирии дуздии телефон бо изи гарм шахсияти содиркунандаи ҷиноятро муайян ва худи ӯро боздошт намоянд. Шаҳрванд Ҳоҷиев Наҷмиддин Шамсуддинович соли таваллудаш 1984 истиқоматкунандаи маҳаллаи Сомониёни ҷамоати деҳоти Масчоҳи ноҳияи Масчо нафарест, ки ба ҳайси мусофир ба нақлиёти кирокаш савор шуда ҳангоми расидан ба шаҳри Истиқлол пинҳонкорона аз дохили сабукрав як адад телефони мусофири дигари ҳамин нақлиётро тасарруф намуда ба соҳибмулк 1820 сомонӣ зарари моддӣ расонидааст. гумонбаршуда Ҳоҷиев Наҷмиддин Шамсуддинович дар баробари дуздии телефон дар ҳудуди шаҳри Истиқлол ҳамчунин дар ноҳияи Бобоҷон ва Фурӯғ ба дуздии телефон ва воситаи нақлиёти тамғаи сукутӣ даст задааст. Мавриди зикр аст, ки ҳаракатҳои ҷиноятӣ давоми моҳи август сурат гирифтаанд. Ашёи тасарруфшударо гумонбаршуда дар ҳудуди ноҳияҳои Спитамину Масчо фурӯхта ба манфиати шахсӣ истифода бурдааст. ошкор гардидани ҳолати мазкур дақиқ кард, ки гумонбаршуда Наҷмиддин Ҳоҷиев боз каҷрафториҳоро дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров низ содир кардааст. Аз ҷумла дуздии воситаи нақлиёти велоскутер аз манзили изхоматии шаҳрванд Тоҳир Тоҳиров сокини деҳаи Сомғор ва ғайри қонунӣ ворид шудан ба корхонаи ғиштбарорӣ воқеъ дар ҷамоати деҳоти Дадабои Холматов ва аз хобгоҳ тасарруф кардани телефони мобилии 500 сомонӣ арзишдоштаи сокини ноҳияи Шаҳристон ба ӯ нисбат дода мешавад. وقتی که من راه پیاده اومد بودم هم تو گشت نگاه کردم که پیش حولی به موندگی دم بیرم به ما اومده سیمتو رو بیره کردم و خیلی اومدم نگاه کردم که کلید همه چیزش در جوش گرفتم بیرم بر اومدم همین پیش سیتکه سیمتو رو بر اومدم همش کردم در گریب با پوشکم زمین زودی چه سوار شده برفتم راست مچو برفتم به همین ورده در مچو من به دو گوسفند آولیش کردم با مبلغ 2500 سومان با گوسفندها رو فروختم. вобаста ба шахсияти гумонбаршуда гуфтанд ҷоиз аст, ки соли 2018 барои мардумфиребӣ суд шудааст. Аз се ҳолати дуздие, ки гумонбаршуда Наҷмиддин Ҳоҷиев содир намудааст, зарари расондашуда 5520 сомониро ташкил медиҳад. Молу ашёи бо роҳи ҷиноят ба даст омада фурӯхта шуда бошанд ҳам дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ бо мусоидати милитсияи шаҳри Истиқлол ба соҳибонаш баргардонида шуд. Феълан аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.